Акай Сайбуро ҷон, бехой амиёра ки мулоим кардӣ, ба манай дарахтакои калонша мулоим кардӣ, як камтарак поруб бехошонда низ, майдаш? Барое ки ҳамун поруби минералия ки вайша зиёда мекуна охир. И хеле хол, ба мана он сангора ау тараф гира кард. Хоб, бардорам чин. Як ба ами хел побил кун барои гашти чи пёз коридам, майдаш? Ҳозир ман насиб бошам берам, ё ки ҳозир мана занг мезанам. Бачама тешали рагам мезанам, таврали акаша мегира. Шакармо хоҳарша мебиёра бо мана болтабои ҷанмоам гав мезанам ҳамаша ҳама шикун ки коригари зурам вале бо мана борон агу борон бачае ки майдаким ай ҳозир ҳамихе завқоварай ҳамин ва мекунад ассалому алайкум ҳамсояҷон чӣ хел созет инҷе саломатиён хубай ҳамин акай Сайбуроди ҳамсоя гуфтем тавара тешай ман меовардум охир не тавар теша дар кор нест акаҷон охир гуфтиёро мезанем чӣ мекунем не иноро намебурем иноро бурем охир баҳор шоя айба яка охир тавар гуфти теша тавар алиҷон тешара гир борона гир дода баъд хоҳар тамомун вая кира гир шакармора болтаи бачи амакитам гир биё вая ман худам ном карагам худам калон карагам ам болтара гир биё бачам тез як хӯрок биёре яккада ки гуруста намонад хоб майна лабай ҳамун тавар теша гуфтести мара худхуд гӯш накардӣ ман тавар тешата меовардам хона наздик буд чо мекунӣ тавар теша тавар теша гуфти чӣ гуфти биги биёр ҳамунро не болта биги биё гуфти бо шакар биги биё гуфти ака и таварали тешабой ӯ болтабой ва бача якамай ҳамаша худам ном карагиам и бачҳомай шакармо духтармай ака худам хеле номо кунӣ охи ту бояд чира китоб мегӯянд айрӯи китоб ном намекунӣ ки бахудо ба ин номо безеба наху шакар ман хеле ма ту боз гуфти шакар гуфти теша гуфти тавар гуфти хеле ма тавар тешара биги биё мегӯям яка номай ҳамин номои наберо ё наберо бачота фарзандома бача ма ҳамин қагаштам на номои ҳамин бачота нафаҳмидам тавару теша ҳамин хе ном мемонанд айдам малато камном накарди ягон теша карди биё ака шӯхӣ накард худам хеле ном кунӣ ҳамин карата агар ягон набера пабера тавали шид ку айрун китоб номон китоб фаҳмидӣ инака китоб омадагиай ку тамоми номо ҳастад нома айрӯи китоб айрӯи китобати аноми хушрумо майла майла бо тавали шид бо ягон номои тавар теша малато не ака майла хай ман барам камтар кор дорам сайҷон майла гап не зинда боши хай майла аки бо ба мора ин китобхон шидаю бо номои фарзандои маро масхара мекунад болтабои таваралию ҳозир карад наберадор шавам айрӯи китоб ном мекунам кани бабинам чӣ хел масхара мекунам чӣ мегӯй ака не иш ака шумо канагне хайр ака як бор дигар хуш омадӣ таъмири хонара дидӣ соз беҳтарин сабаби фарёд кардан ма фаҳмидӣ ака ман сабаби омадан ман нафаҳмидам охир наберадор шудаем дугонӣ муборак шава раҳмат ба амри дароза раҳмат акаҷон алак насиб боша як оши як ба як карда янгавоз мезанем мешава ташкилӣ баъд ном мондӣ ба албатта ака мо ҳамин мардуми пунктуалӣ мегӯем сахт иродаем ака ҳамин худат гуфти аз болои китоб ном кун ман набероро аз болои китоб албатта аз болои китоб гуфтум ки ҳамун номои хушрӯ куда акаҷон раҳмат ҳай баъд чӣ номро мондишон ака номошон бисёр зебода максимум ҷон минимум ҷон чӣ хели номаи ном ака гуфти ай болои китоб ном кун ман болои китоб мондам ман дар ягон китоби номгузори хели номоро надидам ай кадом китоб ном мондӣ ту физика охи ака